Раҳматуллоҳи баракату. Чӣ ҳол доред, мардум? Он пушта бия, пакета авай. Ҳамҷа моншол мек да пеши худут монша. Алло, мол, дар ки ҷои? Дар аэропорт. Рӯи сафед, бародар, саломат бошед. Чӣ ҳол доред, мардум? Чӣ гапу хабара нақл кунем? Рӯи сафед, бародар, саломат бошӣ. Ман ҳам дар аэропортам. Дар ки ҷои аэропортӣ? Питер. Манам дар Питерам. Нағз равем, рӯи сафед, зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Раҳмат, раҳмат, саломат бошӣ, ҳазор раҳмат барои дуоҳои хубтон, барои гапотон. Ватан афсино, ватан мерем, ина насиб. Чӣ гапу хабаро айку, мардум? Дар аэропорт рейд рафтиса, рейд. Айреси Кулоб я панҷ каса, 10 каса бор кардан, бурдан карян, ҷавоб додан, омадан, успеть кардану ва ёша ҷавоб надодан, қабдия маҳкам кардан. Барвақтӣ омадагӣ маку, намедонам, чӣ гапаёли берундаву лекин конкретно эҳтиёт кунед. Рафтӣ? Бале, бале, рафтӣ. Худо ниди. Иншоалло. درون ما درون زن دانشان پنج 2 ساعت پس. Салом алейкум, брат. Дуруст, бе ту столовый чӣ меша? Ман столовый рафтеста, охи столовый чӣ хел чӣ мешава? Додарам ҳамунҷа, коргаром ҳамунҷа. Биёен, охи мардум, шумо намонем бо додари мана. Биёен, камкам нигоҳ кунен, хабар гирен, авқотҳои моро хӯрен, бине, ягон камбутӣ боша, мана задан гирен, ман аюҷа сахт гирам шона. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом, ака. Теҷакӣ рафтед? Ё, теҷакӣ рафтесем. Бале, бале, Тоҷикистон насиб боша, бегаӣ мересем. Ки граница ҳамин хабара як бор вай кунен, роҳӣ кунен ҳамин хабара. Бачаҳое ки пересекать кардистен Қазоқистон через Самарау, через Кунед, дар граница беҳад вазъияти муҳоҷироро безеб кардисиён. Хеб, мега, риш более-менее баландтар, камтарак чанд ранги риши ман, мега, агар баланд бошад, телефонта мегиранд, проверка мекунанд, документота проверка мекунанд. Ягон касча ки иними қак дошта бошӣ, мега, депортатсия мекунанд. Салому алейкум, номерои авиакассат не, дозвониться, билет дар кор Душанбе ҳаста, билет авиакассам кор мекунад. +7 921 771 921 771 51 05. Салом, ака Исмоил, рӯи сафед шумо да биё, бо биё боши, брат, ту барои сафед ватана бисёртар съёмка кард, иншаалло. Файзобод фм кор мекуна, номрои авиакассам ку. Брат, ту барои сафед ватан бисёртар съёмка карда пардо, иншаалло. Бина, 10 нафара китоби Қуръон тақсим кардем, Аллоҳ худаш қабул гардона кӯмако чизомона. Хоб, неки китобо, иншааллоҳ, дар дасти одамо ша. Бовар ки, як ду хоҳаро, модаро омадан, баъд як ду хоҳаро, модаро омадан, гирифтан, бо бародари тоҷики худмон омад, гирифт. Иншааллоҳ, ки мехонанд, бетараф наместанд ва ҳар карате ки хондан, барои мо дуо мекунанд. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом, ака, Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Омин, гап нест, зинда бошед. Я дарья, я дарья, кияй? Дарьяш ки боша? Я дарья мега, дарья. Дарья кияй? Дарьяро нафаҳмидам, дарьяш ки боша? Шиноси дарья надоштум. Ака Исмоил, рӯи сафед, омин, раҳмат, гап нест, саломат бошед. Сози, братишка, рафти? О, алҳамдулилло, рафте семина, зал ожидания, зал ожидания, зал ожидания, аэропорти Питер. Роҳи сафед ҳазор Аҳмад Ансорӣ, роҳи сафед, гап нест, зинда боше мардуми тоҷик, бародарои қандум, бародарои азиз, бародарои меҳрубон, бародарои бадил. Бовар кунед, эфиркуниро ёд мекунем қати шумо, чақчақоро ман ҳолирам да темболи связь. Гап нест, брат, мегӯй, шумоно битрошем. Мардуме ки границаи Қазоқистон, Челябинск қати ё ки Самара қати граница гузаштесен, эҳтиёт кунен. Дар ҳамуҷа кадомет граница мерен, сару рӯтона шӯен, тоза кунен, я риштона. Мега, бор кара бурдесиям. Рафти, бира, падари мара хабар. Падарат кия, ки ҷон? Шаҳри Екатеринбург ба ман. О, ношукри, кияи? Худо бизанад, ака, ту ба мана боита и бадбахт ки будӣ дашаб. Занг мезанад. Саломат, Айзатуллаева, саломат бошӣ. Бадбахто, ай куҷо мондасиян? Ҳайвон, суханҳои безеб нанавис. Беақло касе ҳастанд, аҳамият, ино тоҷик нестанд, ино кадом миллати дигар, ино русанд, чӣ миллатан, намедонам. Аэропорт, аэропорт. Ҳамара проверка карисияна яла. Реси моро ҳозир сар накара, мега 10 каса, 20 каса реси Кулоб, мега, бор кардиям, бурдиям. Эра чи сар додиян, яддиша сар додияну оёша, мега, сар документошон, кадоме документш фаршив будай, регистрация баъд задан ихтана будай, бурдиям. Чокад Исмоил брачкаи чи раҳдам аэропорта зал бадбахторо дар як нимча бор кун, кун нимчаро шикор кун, бас. Хай, чӣ пой дига, чо ту зад шуд? Ношигр. Ай Худованд ҳамата ба ватан, ба назди зану фарзанд, хеш табор рафтана насиб куна. Соғ саломат гарден, барои моро дуо кунем, ки Худованд моро соғ саломат ба ватана бара расонад. Салом, ва алейкум ассалом. Кто ты, воин? Бачо, мардуми ёвон, ёвон дурай, раҳаки ёвон дурай, духтари ё. Салом, аэропортин Пулкова, Пулкова да, Пулкова. Зори тифлакони лона месӯзад ба ҳоли зори ҳоли раҳкишиди аэропорту малака регистрация гузаштем, аэропортем, насиб. 1 соату 20 минута ки Пулково да, Пулково. Рӯи сафед ака, хоб сер накарда? Не, ҳамин шаб хоб нарафтам, соз вообще хобам нарафтам. Ҳамин шаб то соатҳои чум чанда эфир кардам, баъди вай бо яду кори дига то саҳара хариб хоб накардам. Ман да чӣ меёри? Шоколад, шоколад мехӯрӣ? Шоколоди маҳшара бор кара бурдеса. Едь к себе домой, паси барана. Хто нами вақт надоред. Салам алейкум, ака Исмоилои сафед, зинда боши. Самиалло, чуа не, шоколад намехӯрӣ? Чӣ мехӯрӣ? Хобм гирифт. Акшаров, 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 мегум, ҳамҷа як хова зана, хобам гирифта ё айра самолёта хоб занем. Ба фикри ман, ҳамин самолёта медурам ку, сарам мемонам, ту мана бедор мекунӣ, ки хеки расидӣ. Айди. Ина қоғурман бурдаси. Мана тамошо дорӣ. Исмоил, бе документҳоро чӣ кор кардсиян? Бор карда бурдасиян, маҳкам мекунанд шона. Краси село мебаранд, ба фикрам. Ки чия фальшивка вай доштиян, печать мечат задагиҳоша бурдесияну кадомеш баъд зада набуромада, 5300 рубли штраф кара ҷавоб додияншона. Айреси Кулобча 6000-и, 6000-ишона гирифтана, 6000-ишона не додар да ҳамунҷа буда, 6000-ишона гирифтиян ҳамаша. Панҷша бурдиян, наовардиян. Бояша бурдиян мега. Кадом панҷша бур бурдиян гуфтан. На, ҳамҷа ман бачаҳои дар чизи ҳамо аэропортан ко ва ёро нақл карданд. Ака, чо мекунӣ гапи беҳударо? Кида фоида? Ҷои кор даъват кун мардуми бекор ай Тоҷикистон. Печать чӣ? Печать фаршиви. Аха, акаҷон, роҳи сафед. Зинда бошӣ. Барое ки ман Тоҷикистон рафтем, ман ҳозир ҷои кор надорам. Ай даст чӣ кор мекунӣ? Повурӣ кара метонӣ? Повурӣ кара тонӣ, ними ҳозир ҷои кор ҳаста. Хай, акаҷон, роҳи сафед. Зинда бошӣ, Дилором. Зубайра, ту роҳи сафед, ака. Саломат. Куҷо бурдесан, ака? Мебаран адел, намедонам. Сар додиам, нисша сар бурдиам. Салом, сози тенҷи, акаҷон. Меша, алҳамдулилла, раҳмат. Роҳи сафед, ако, зинда бошен, зинда бошен. Ҳамиҷаи эфири ҳози ман кира акаи Саидмурода мегум, мебара шорс мекуна. Гӯш куне хушрӯ, бачаҳоя. Бародарое ки сарҳади Қазоқистон убур карданен, пересадка граница карданистен, эҳтиёт кунем, бародарои азиз. Ҳуҷҷатотонро хушрӯ проверка куна, мисол вай мекунем. Дигар маҳкум кунам. Айсари давом шуд шорс куна. Короче, бародарое ки сарҳади Қазоқистонро убур карданен, пересадка граница кардастен, эҳтиёт кунен. Пеш аз оне ки ҳамин граница мерен, мега пас газан. Хай, биё пас газан. Саго ҳастай? О, ҳаст. Так что эҳтиёт кунед. Ягон роҳи ҳал надора, ака, печати фаршиви сумшона бисарта. Пул қати ҷавоб додесиян, мега 10 ҳазорӣ, 6 ҳазорӣ, 10 ҳазоришона гирифтиян, ҷавоб доданд. Ака Исмоил, пешин бозӣ маъқул не, ман карагӣ нестам. Диловар Амирҷонов, хеле бозиҳо намекунам. Салом алейкум, чӣ гап, ака? Чӣ гаштем, майда майда, шукр. Дошта. О, ҳам билетдоро айреси Кӯлоб, одамое ки билет доштан, ҳавоёро бурдан штраф. Касе билет дошт, ҳавоёро бурдан. Мухаммад Деҳқонов, салому алейкум, ака, сози хуби меша, раҳмат. Исмоилов Унагек, салом, ака Исмоил, кадом аэропорт, ака, итариса? Пулкова. Баъд аму шанбедам, шанбе мегӯм, граница дар Қазоқистон дам проверка сахт рафтса. Қазоқистонда телефонҳоро проверка кардаса, мега ин ришит кам тарак баланд фарқ бурдеся. Фаҳмидӣ? Қазоқистонда граница кадом кам тарак баланда, ми рожат маъқул нашава чонаку, мега бор кара бурдесиян, мега. На, хеле хеле бад набуд, озиам сахт фарқ надора, мега, не только тоҷик, фарқ надора, тоҷика, узбека, қирғиза, мега, ами ялав бурда, мега, проверка кара сар додесиян. На телефон чиро мекунанд? Телефонҳоро проверка мекунанд. Гурӯҳҳое ки дар ҳами Россия, видеое ки дар Россия запретить шудага, аваёро агар тамошо кунӣ, проблемат мекунанд. Инами группаи Навалниу, инами видеои Навалниу, инами ино. Ха, ба худо, ман даже печати Россия надорам, даже бо прописка надорам. Таваккал ба худо. Э, Худованд худаш мегзари, мебиё, иншоалло. Роҳи сафед, Исмоил, Худованд нигаҳбон ту, сиҳату саломат. Ака, аэропорта занорони проверка продавать рӯз шуд, 1-2 рӯз шуд, рейд рафтеса, рейд рафтеса, рейд. Дорогой, ҳеч нест. О. Ва алайкум ассалом. Манам поомад, манам поомад, дар гирифт. Манам поомад, дар гирифт, ба худоя, бародарам. Акҷо? Яштра дар. Салому алайкум, рӯҳи сафед, саломат бошӣ, ҳазор раҳмат. Исмоил дар склади аз он кор карда, кор кардагӣ оя, кор кардаги нестим. Кулоба бор кардям, бурдиан, амара штраф кардям. Ина ин мардак шоҳид. Чӣ? Валлоҳ, на блогер меганта, на блогер мебаранд. Ин хеле ки ӯ рӯз мана бурдан, 10 0-ро додум, биромадам. Ами акара шинохтӣ? Инами акара шинохтӣ? Чӣ чӣ? Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Шинохт? Салом, шасам. Салом мега яка. Алайкум, ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Марьям хушрӯ админӣ куно. Инами ака да. Саломат, салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алҳамдулиллоҳ, амакҷон, алҳамдулиллоҳ, машалло, саломат бош, рӯи сафед, зинда боша. Ака, регистрация тамом шуда боша, мебаранд. Э, не, ай дирини зал аждан намегиранд, не, ам берун бурдас, дирин намедрои, дириниш ки гап нест, зинда бош. О, рафти, салом бугу Тоҷикистона. Гап нест, рафтум, ами даҳани дар салом мегум, мегум: «Тоҷикистон, аз номи тамоми мардуми ғарибат салом». Я нафаси озод, я нафаси чуқур мекашим, самолёт мебурам, я нафаси чуқур мекашиму мегум: «Тоҷикистон, аз номи тамоми мардуми ғарибат салом». Меша. Қадир рафтаси ки яке ҷиринг ҷиринг сар бошад, гӯё ки 20-та кала бача мемонд, ин кор кунем. Модарҷон, ассалому алайкум, хонагира. Оҷо проверка мун талонро вай мекунам. Не, паракша. Уже дур омадӣ ку. Уже дар территория нейтралка. Нейтралка тамом. Ҳамин самое главное ҳам ҷой. Нимиҷа да хов набара, самое главное. Самолёт тараф. Путать накунӣ нимиҷара, тамом. Оли мо иҷа медроем ва 64 рӯза нест, ин иҷа медроем, мо ис медроем. Ним одамо да упарану. Ҳар ҷуштаги. Адиги некран. 51 65 миҷа, 64 миҷа. Биям чиз табин 64 задага. От ва якшо талонта. О 64. Я 64 миҷа. Салом, қурутобхона кор кардоса? Ҳо, кор кардаста, қурутобхона кор мекунад. Акай Рои Сафед, акай Исмоил, ман нав ошхӯрӣ рафта нидум. Раве, раве, корхона кор мекунад, бародар. Урунбек, равен, додари мана нигоҳ куне, авқоторо бине. Бине, додари мана, ягон нарушениша диде, остак мана гӯе ки Исмоил кафе рафтем, фалон фалон гап. Салом, қуртобхона кор кардаста, кор кардаста. О, Гулназ, Гулназ, салом алейкум, акай Исмоил, дар ҳаққи моро дуо кун, моро хона равем. Худованд соҳ саломат ҳама табана, азизону фарзанд, хеш табор, аҳлу оила бурда расонад. Салом алейкум. Ай ҷои барфӣ да барфӣ мера. Ай ҷои барфӣ да барфӣ мери. О. Ай ҷои барфӣ да барф. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Сози, бародар? Чо карди, ака? Ай ҷои барфӣ ба ҷои барфӣ. Урумбо. Да ошхӯрӣ рафта нибудум. Равен, охи, равен. Акай, зинда бошӣ, Рои Сафед, Исмоилбой, зинда бошӣ, инша Рои Сафед, гап нест, саломат бошӣ. Ватанда қурутобхона ҳуй намекунем. Ай кани равем, моли ами я расчёт дорум, я проект доруму, я план. Я план дорум, акай Суро. Ватанда ҳамле равем, иншаалло. Як мегум, як қурутобхона Исмоил мекунем. О. Ваҳдат да. Равем як бор. А? Ма канали худам, ай канали ваёра зура охи. Худам басам барои худам. Ош зур мекунам. А? Я знаю, я ош мекунам. Ош. Бунафша, ваям неки. Вай давно ош популяр. Диятка бунафшара ҷимҷак шава. Диятка. Салом, ако, билет чанд пул? Билет рости 16 чанд буд? Обратно кай мебиёӣ? Ку равем, оли соҳ саломат, Худованд насиб боша. Ка Исмоилҷон, ман регистрация надорум, патент надорум, штраф мекунам ё депорт? Ами я илоҷ ки то таможня биё, нақапанта, таможня ҳеч намегӯянд, та мегзарӣ, мебиёӣ. Чӣ хелӣ? Салом, ака, билет чанд пул? Билет 16 6, Рои Сафед, саломат бошӣ. Дар берун қабидесан, ака, о, дар берун қабиде, саломат бошед, ака, саломат шумо, Рои Сафед. Ҳазор раҳмат, салом алейкум, ва алейкум ассалом. Доруворо оварди қати, Исмоилҷон? О, дорувора бурдестам. Башара тавоқ барин, башараи ту лаъли борӣ. То меқапа ки дар аэропорт. О, привет, привет. Кани мардуми худмон? Акшароф? Кани мардум? Айман. Привет, привет, привет. Тоҷикистон меояд, ака? Бале, иншаалло. Ҳамин нигоҳ накун, варше агар ҳамон мара як кашоф мегуфт, барноми худро медонистам. Бахру як сол ака муфлис. Дар куҷо? Машғула даст кара виши бариши нос мулар як каш анам қанос шағал ки баъд рафта нос кард, овардаиш нос ғалати хабар гуфтем, хабар шаша хабар. Ту мана кофти, ака? Мана Худованд кофти? Э. Э, замону кан суратам гирифтам. Ман намедонам. Телефон кард, 5000 рӯй ки 5 рӯз пеш бором бисёр. Э, ман дар рожаш туф кард. Фарғона ед нету. Ахиришта мери, бале, рафтесем, бародарои азиз. Ха, Аллоҳ ёру мададгортон, майли, панотон ба Худо. Бо иншоаллоҳ суҳбат мекунем. Чӣ гуфте, эфира мекушем, эфира кушем, бо иқат ваҳдат дура якум советский дахурто. Иншоаллоҳ мешавад. Самандар рои сафед ака, зинда бошед ҳама каса, Аллоҳ нигаҳбонтон, панотон ба Худо. Даба ватана салом гӯ, гап нест, иншоаллоҳ салом мегӯм ватана.